ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманд, ба таваҷҷӯҳи шумо барнома иттилооти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳод мегардад. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳои рӯзона. имкониятҳои мусоиди табобат ва истироҳат дар осоишгоҳҳои мамлакат, омӯзиши паём ва баргузории чорабиниҳои гуногун. дар Замбия аз бемории вабо 64 нафар ҳалок шуданд. истифодаи самараноки гармхонаҳо дар шаҳри Исфара ва таъмини бозори истеъмолӣ. бунёди боғҳои нав ва ба гардиши кишоварзӣ ворид кардани заминҳо дар ноҳияи Фарход. табобат ва шифобахшӣ дар осоишгоҳи Баҳористон дар асоси барномаҳои махсус аз ҷумла асаби ором, ҳаракати озод, нафаси озод, бемориҳои рагу дил, узвҳои ҳозима, солимии мард, саломатии зан ва зебогии пӯсту бадан ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон барои табобату тавонбахшӣ аз лои шифобахши кӯли саки қрим, муми кӯҳӣ ё худ азакрит амалиётҳои гуногуни обӣ аз қабили масҳи обӣ, обпошӣ бо шифори баланд ва буғшавию гиёҳшифоӣ васеъ истифода мешаванд. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. дар гӯшаи ободу зебои вилояти Суғ дар соҳили баҳри Тоҷик осоишгоҳи замонавии Баҳористон ҷойгир аст. осоишгоҳ бо инфраструктури ҷадид, заминаи муосири ташхиси табобатӣ ва сатҳи баланди хизматрасонӣ маҳбубият пайдо намудааст. маънии воҷаи Баҳористон макони пур аз гулу сабзаҳои рангоранг, боғи ниҳоят хуррам аст. интихоби ин ном тасодуфӣ набуда, муассиси осоишгоҳ Бонки Миллии Тоҷикистон дар соҳили баҳри Тоҷик воқеан макони камназирро бо шароити беҳтарин барои истироҳату табобати комил фароҳам овардааст. минтақаи сабзазору хуррами осоишгоҳ 23 гектарро дар бар мегирад. ба нақшагирии ҳудуд иншооти гуногунтарҳ, пайроҳаҳои зебо бо чароғпояҳо дар услуби кӯҳан, гулҳои гуногунранг, шумораи зиёди фаввораҳои тасвиркорона дар тобистон, айвонҳои бароҳат бо кандакории миллӣ, пайкараҳои гуногун, гӯшаҳои кӯдакона, ҳавзи кушод бо ҳудуди ҷиҳозонида барои истироҳат, минтақаҳои сайри чаман. ин ҳама муҳайё гардидааст ки ҳар як меҳмони осоишгоҳ ба таври комил ҳузуру ҳаловат барад. мавриди зикр аст ки осоишгоҳи Баҳористон соли 2011 бо дастури бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд шуда, имрӯз ба як макони сайру саёҳат ва истироҳату табобати мардум табдил ёфтааст. осоишгоҳ аз 8 бино иборат буда барои қабули 800 нафар мизоҷ пешбинӣ гардидааст. ҳамзамон ба хоҳишмандони истироҳат дар ҳудуди осоишгоҳ 12 коттеҷи дуошиёна ба 4-5 нафар ҳар яке пешниҳод мешаванд. пеш аз ҳама супоришҳои сарвари давлат, пешҳои муаззаму маҳбуби мо ҳама рӯза сармашқи кори худ қарор медиҳем ва имрӯз дар осоишгоҳи Бористон беҳтарин анвои гулҳо ки дар дунё маъруф ҳастанд, онҳо дар осоишгоҳи Бористон мо шинонидем ва гулҳое ки дар осоишгоҳи Бористон алон дида мешавад ва мардум аз он лаззат мебаранд, гумон мекунам ки ба як биҳишти рӯи замин табдил ёфтааст осоишгоҳи Бористон. имрӯз мо мебинем ки осоишгоҳи Бористон то андозае маъруф шудааст ки берун аз кишвар осоишгоҳи Бористон ҳамчун як бренди Тоҷикистон мешиносанд ва мардум аз дуру наздик хеле зиёд меоянд. танҳо дар соли 2017 бештар аз 8000 хориҷӣ дар осоишгоҳи Бористон ташриф оварданд. ман гумон мекунам ки ба солҳои гузашта ин муқоиса нашаванда аст ва мо меҳмонони хориҷиро мо вақте ки ба осоишгоҳи Бористон меоянд, онҳо аз табобат, аз зебогии Баҳористон, аз ин лаби баҳри Тоҷик истифода мекунанд. ман Кристина ҳастам аз Аликантраи Испания. тӯли 4-5 рӯз аст ки дар Баҳористон истироҳат мекунам. инҷо барои истироҳат, барои дамгирӣ макони хеле зебо ва мусоид аст. бори дигар мегӯям ки макони хеле дилкаш аст. хеле хушҳолам ки дар инҷо ҳастам, дар назди кӯл, дар соҳили баҳри Тоҷик. одамони инҷо буда аллакай бо ман дӯст шуданд. воқеан ҳам шумо нафарони хушбахт ҳастед ки инҷоро доред. табобат ва шифобахшии беморон дар осоишгоҳи Баҳористон дар асоси барномаҳои махсус, аз ҷумла асаби ором, ҳаракати озод, нафаси озод, бемориҳои рагудил, узвҳои ҳозима, солимии мард, саломатии зан ва зебогии пӯсту бадан ба роҳ монда шудааст. дар ин ҷо ҳамчунин дастгоҳҳои муосир насб гардиданд ки ҳар яки он то 20-30 намуди ташхис, муоина ва муолиҷаро анҷом медиҳад.
табобату тавонбахшӣ болои шифобахши кӯли саки қирим, муми кӯҳӣ ё худ азакрит, реги маҳаллӣ, шахта ё худ ғори намакин аз намаки кӯҳи хоҷамумини ноҳияи восе, амалиёти гуногуни обӣ аз қабили масҳи обӣ, обпошӣ бо фишори баланд, бо оби маъдандори сулфурӣ ва бо буғшифоию гиёҳшифоҳӣ ба роҳ монда шудааст. бахши муҳими табобатии ин осоишгоҳро гиёҳшифоҳӣ бо истифода аз гиёҳҳои шифобахши сершумори табиати биштосои Тоҷикистон ташкил медиҳад. табибони пуртаҷрибаи осоишгоҳ ки аксарият дар Олмон ва Чин бозомӯзӣ шудаанд, бо истифода аз таҷҳизоти муосир ва роҳу воситаҳои беҳтарини муолиҷавӣ ба беморон шифо мебахшанд. таҷҳизоту воситаҳои пешқадами тиббии Баҳористон аз Олмон, Италия, Британияи Кабир, Чехия, Белгия, Чин ва дигар давлатҳо дастрас шудаанд. натиҷаи муолиҷаҳо ба кулли нафароне ки дар осоишгоҳи Баҳористон табобат гирифтаанд таъсирбахш аст. тибқи назарсанҷии кормандон 98% меҳмонон ки мехоҳанд саломатиашонро барқарор кунанд баъди табобат ва истироҳат бо беҳбудӣ мераванд. беморон ва истироҳаткунандагоне ки ба осоишгоҳи мо ворид мешаванд ҳатман аз назорати пизишкон мегузаранд ва ба пуррагӣ ташхис гузаронида мешавад. баъди муайян кардани ташхисҳояшон аз рӯи барнома, яъне аз рӯи беморияшон ба пуррагӣ он табобатое ки табибон таъинот мекунанд гузаронида мешавад. мо ду намуди лой дорем дар ин ҷо. лои аксикон, яъне аз ноҳияи ашт ворид мешавад ва лои саки. лои саки аз Россия оварда мешавад ва лой ин табобати гармдармонӣ буда дар таркибаш микроэлементҳо бисёранд ва барои бемориҳои илтиҳобӣ бисёр таъсири мусбӣ мерасонад. қаблан мардум ба хориҷ аз кишвар сафар мекарданд то ин ки ба монанди лои саки ва дигарҳо бигиранд барои худ истифода баранд. ва имрӯз мо он лойҳо у таҷҳизотҳоро дар осоишгоҳи Боҳористон мавҷуд кардем ва то ин ки мардуми мо пули зиёдатӣ харҷ накунанд, дар дохили кишвари худ ҳамин табобатҳоро бигиранд. ман гумон мекунам ки ҳар нафаре ки ба осоишгоҳи Боҳористон ҳозир мешавад ва аз ин ҷа як одами ҷисманд солим аз ин ҷа гашта мераванд. вақте ки мо аз ҷумҳурии Таиланд мутахассис даъват кардем, вақте ки тарзи табобат, тарзи сервиси Боҳористоно диданд, онҳо хеле баҳои баланд доданд ва мо сертификатҳои байналмилалӣ гирифтем дар хусуси табобат, сервис ва хизматрасонӣ. табибони ин осоишгоҳи бонуфуз мегӯянд муҳлати миёнаи ифоқа баъд аз муддати муолиҷаҳо 9-12 моҳ ва дар ин замина гирифторӣ ба беморӣ 2-3 маротиба кам мешавад. иқлими баҳрӣ дар навбати худ ба организми инсон таъсири мусбӣ мерасонад. меҳмоннавозии шарқӣ бошад, дилхоҳ нафареро ки ба осоишгоҳи Баҳористон меояд тасхир месозад. осоишгоҳи Баҳористон имрӯз дар миёни ҳамаи муассисаҳои ин соҳа пешсафу пешқадам аст. имрӯз осоишгоҳи мазкур дар кишварҳои минтақа ва ҷаҳон дар 65 нуқта намояндагиҳои худро барои ҷалби меҳмонон таъсис додааст. осоишгоҳи Баҳористон дар амал собит менамояд ки Тоҷикистони биштосо бо кӯҳҳои сарбафалаки худ барҳақ дорои иқтидори бузурги рушди сайёҳӣ, аз ҷумла сайёҳии кӯҳнавардӣ ва сайёҳат ба хотири барқарорсозии саломатӣ мебошад. роҳбарияти осоишгоҳи Баҳористон барои дар сатҳи баланд нигоҳ доштани сифати хизматрасонии минбаъд низ пайваста дар ҷустуҷӯи навгонию навовариҳо хоҳанд буд, то ки дар фазои рушдёбандаи бозори хизматрасонии Тоҷикистони рӯ ба пешрафту шукуфоӣ бо рақибони худ, яъне осоишгоҳҳои дигар, рақобати солиму омӯзанда дошта бошанд. абдуваҳоби абдусаттор, Аҳлиддини Карим, Баҳодури Истам, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ, шаҳри Гулистон, барои барномаи ахбор. осоишгоҳи Зумрад аз осоишгоҳҳои маъруфи ҷумҳурӣ буда бо дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва саҳми ҷамъияти саҳомии Сомонсӯхт ба маркази бузурги табобатию курортологӣ ба макони сайёҳӣ ва табобат табдил меёбад. дар ин самт дар муддати кӯтоҳ тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида табобат бо оби маъдании шифои Исфара, лоиқаи шифобахши мағзи аксикони ноҳияи Ашт, мумикӯҳӣ ва даҳҳо намуди табобатшифоӣ омили солимии аҳолӣ бе истифодаи доруворӣ буда, таваҷҷӯҳи меҳмонони хориҷӣ низ ба истироҳату табобат дар осоишгоҳи Зумрад меафзояд.
бунёди маркази калони ташхисию табобатӣ ва фароғатӣ бо тарҳу лоиҳаҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар осоишгоҳи маъруфи ҷумҳурӣ барои қонеъ намудани ин талаботи афзояндаи сокинону меҳмонон ва сайёҳон пешбинӣ шудааст. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. Исфара бо табиати зебою дилфиреб, оби дарёи кӯҳӣ, мусаффою ҳавои тозаю насими рӯҳнавозаш барҳақ як гӯшаи бииштосою афсонавии Тоҷикистон аст. осоишгоҳи Зумрад, ки дар канори шаҳри Исфара дар соҳили дарёи шӯхоби Исфара дар доманаи кӯҳи Исфара воқеъ аст, ҳамчун мавзеи зебоманзари минтақа эътироф ва омили солимию саломатӣ шинохта шудааст. осоишгоҳи Зумрад дар яке аз мавзеъҳои зебоманзари ҳамин зумрадшо воқеъ гардидааст ва дар ин ҷо боди сабои фораме мевазад. албатта ин барои ҳамин муҳит, ҳамин ҷо як файзи худро мебахшад. ҳар як истироҳаткунандагоне ки дар ин ҷо истироҳат мекунанд, аз ин бархурдор мегарданд. пеш аз ҳама ҳавои тозаи мавзеи Зумрад ва ин муҳити ободонаю зебои ин мавзеъ ба ҳар як табобатгиранда роҳияи тозаи худро мебахшад. бино ба сарчашмаҳои таърихӣ ва хулосаҳои илми тиб, ин мавзеъ бо табиати дилрабо, муҳити биҳиштосо, ҳавою насими тозаю мусаффо ба ҷисму ҷону рӯҳ нерӯю дармону даво ато мекунад ва Зумрад бар замми ҳама намуди муолиҷа пеш аз ҳама аз табиат табобат мебахшад. маънии Зумрад ҳам ба таври рамзӣ номи санги қиматбаҳои ҷилодори зумурудро дорад. пеш аз ҳама ҳавои тозаи Зумрад ба ҳар кас рӯҳии болида ба тану рӯҳашон фароҳу осоиш мебахшад. табиати шаҳри Исфара одамро табобат мекунад. дар ҳамин макони зебо, дар ҷои зебо ҳар сол ба ман имконият ҳаст ки табобат мегирам, истироҳат мекунам ва фароғат мекунам. дар осоишгоҳи Зумрад беш аз 50 намуди табобат мавҷуд аст ки аксар бо истифодаи неъматҳои нодиру бебаҳои табиӣ, чашмаи мавзеи оби шифои Исфара, муми кӯҳӣ, лойқаи шифобахши табиӣ мавзеи аксикони ноҳии Ашт ва гиёҳҳои шифобахш ба роҳ монда шудаанд. оби маъдандори шифо яке аз неъматҳои нодири дорои микроэлементҳои шифобахшӣ буда, дар озмоишгоҳҳои пажӯҳишгоҳҳои илмию тадқиқотии курортологию табобатии ҷаҳонӣ аз ташхис гузашта дармонбахшии он ба даҳҳо дард эътироф шудааст. яке аз омилҳои асосии табобати осоишгоҳи Зумрад ин истифодабарӣ бо оби маъдандори шифо аст. оби гидрогенсулфид бисёр таркиби бой дорад. дар таркибаш зиёда аз 25 намуди микроэлементҳо мавҷуд аст. яке аз микроэлементҳои фаъол ин бром мебошад ки дар илми тиб ҳамчун оромкунандаи асаб боиси истифода қарор дорад. оби гидрогенсулфид, оби маъданӣ аз чуқури 300 метр мебарояд. ин чашма бо номи чашмаи оби шифо машҳур аст. ин об хосияти хуби табобатӣ барои бемориҳои дил, рагҳои хунгард, бемориҳои системи асаб, бемориҳои банду буғум аз қабили бемориҳои чӯраи сутумҳура, бемориҳои безурётии марду зан, вайроншавии мубодили моддаҳо ва мисоли бемориҳои пӯст бо таври васеъ истифода бурда мешавад. чашмаи оби шифо гидрогенсулфид дар ҷаҳон ягона дар Исфара буда, агар маъруфияти табиатшифоии Зумрадро афзун намояд, дигар намуди табобат бо неъматҳои табиат дар Зумрад бо маҳорати хоса истифода мешаванд. ин табобат бо лойқа, нафт ва муми кӯҳист. дигар омили табобате ки тӯли 42 сол дар осоишгоҳи Зумрад истифода бурда мешавад, ин ду намуди лоиқаи шифобахш. лоиқаи шифобахши ҳавзаи оксикони ноҳии Ашт бо таври маъмул дар осоишгоҳи Зумрад истифода бурда мешавад. дар маркази гиёҳдармонии осоишгоҳ дар баробари истифодаи анвои гуногуни гиёҳҳои шифобахши табиӣ, истироҳаткунандагон аз оби шифоии оксигендор бархурдор мешаванд, ки аз бозёфтҳои табиатшифоист. табибону олимони осоишгоҳ барои дар сиҳатию солимгардонӣ истифода намудани наву намудҳои нави дармонҳо аз гиёҳҳои шифобахш, ки мавҷудияти беш аз 3500 намуд дар табиати Тоҷикистон арзёбӣ мешавад, кор мебаранд. афзалияту манфиати чунин табобатҳои табиӣ сокинони тамоми минтақаҳои ҷумҳуриро ба Зумрад ҷалб менамояд. осоишгоҳи Зумрад ҳавои тоза, табиати нотакрор ва табобатҳои манфиатбор таваҷҷӯҳи табибон, муҳаққиқон ва меҳмонону сайёҳони хориҷиро низ бештар мекунад.
шаҳрванди пойтахти ҷумҳурии қирғизистон шаҳри бишкек рустамбек самиев ба мо бо хурсандию шукрона изҳор дошт ки 3 сол қабл бори нахуст ба зумрат барои табобати музмини сумӯҳра бо асобағал омада имрӯз озодона роҳ мегардад ва давраи табобати навбатиаш барои солимии минбаъда аст. Когда я лечился в Киргизии, мне посоветовали съездить в Таджикистан. вақте ки ман дар қирғизистон табобат мегирифтам, табибон дар шаҳри бишкек ба ман маслиҳат доданд ки ба тоҷикистон ба осоишгоҳи зумрат равам. Ба гуфтаи табибон ба дарди ман чӯраи сутунмӯҳра оби маъдандори чашмаи шифо дармону даво мебахшад. 3 сол қабл ба ин ҷо омадам. Аллакай аз табобати аввал беҳбудиро ҳис кардам. من از درد چوره ستون مهره و استخوان‌راز یا نمکی بغم‌ها اذیت می‌کشیدم. الحال بعد تبابت در آسایشگاه زمرد در اینجا آزادانه راه می‌گردم و تنم بی‌درد است. Всем вам советую приезжать сюда лечиться. бо дар назардошти ин маъруфият бо дастуру ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон осоишгоҳи зумрат бо бунёду навсозӣ муҷаҳҳазгардонии биноҳою иншоот ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ бо истифода аз тарҳу усули замонавӣ ба маркази калони табобатӣ курортӣ ташхисӣ осоишгоҳию фароғатӣ ба макони туризм бо табобат табдил меёбад. ин рисолати муҳимро соҳибкорони ватанӣ ҷамъияти саҳомии пӯшидии сомонсуғд амалӣ менамоянд. аз давраи хусусигардонӣ бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ аз 2 апрели соли 2015 нақшаҳои нави сохтмону азнавсозӣ муҷаҳҳазгардонӣ таҳкими инфраструктураи осоишгоҳӣ таъминот бо маҳсулоти худӣ гӯшти чорвою гӯшту тухми парҳезӣ мева сабзавоти барвақтӣ ободонию сабзкорӣ тарҳрезӣ ва дар ин давраи кӯтоҳ аллакай тадбирҳои калонҳаҷм анҷом ёфтанд ва осоишгоҳи зумрат симои тоза мегирад. бо ҷалби сармояи дохилӣ бинои чоруми осоишгоҳ барои 100 нафар ба таври замонавӣ бо истифода аз масолеи сохтмонии хориҷию ватанӣ пурра таъмиру азнавсозӣ ва муҷаҳҳаз карда шуд. бино намуди зебо касб карда қабулгоҳ долонҳо ва хонаҳо ҳуҷраҳои гигиенӣ хеле ҷолибу назаррабо гардида барои истироҳаткунандагон шароити беҳтарину арзанда фароҳам оварда шудааст. варзишшифоӣ аз ҷумла варзиши пагоҳӣ ва қайиқронӣ аз рукнҳои муҳими солимгардонист. дар толори варзишии осоишгоҳ баъди таъмири куллию харидории маҷмӯи таҷҳизоти варзишӣ имконияти хуби баргузории варзиши реҷавии осоишгоҳӣ ва дар кулли ҳудуди осоишгоҳ истироҳат дар таҷҳизоти рӯиобӣ барои истироҳаткунандагон рӯҳии болидаю фараҳмандӣ мебахшад. таъмиру азнавсозии коттеҷҳои осоишгоҳ барои 20 нафар бо усули хоса аз тадбирҳои соҳибмулк баҳри фароҳам овардани шароити арзанда ба меҳмонону истироҳаткунандагон аст. ошхонаи осоишгоҳ бо нигаҳдории гулкории миллӣ таъмири куллию азнавсозӣ карда шуд. дар ҷумҳурат нақшаи навбатӣ бунёди бино маҷмаи ташхисӣ табобатӣ ва хизматрасонию фароғатӣ бо лоиҳаи ҷолиби сатҳи байналмилалӣ оғоз гардида корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. ин комплекси замонавӣ барои қабулгоҳи истироҳаткунандагон ҳуҷраҳои табибон маркази ташхисӣ ҷойгиронии дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ толори варзишӣ ошхона маҷлисгоҳ нуқтаҳои фурӯши рӯзномаи маҷалла армуғонҳо маҳсулоти ҳунармандӣ пешбинӣ шудааст. бо бунёди ин бино ва азнавсозии иншооти мавҷуда дар 2 соли оянда барои табобату истироҳати 1200 нафар шароит фароҳам меояд. ҳудуди осоишгоҳи зумрат 20 гектарро ташкил дода дар ин давра бо анҷоми тадбирҳои калони ободонӣ шинондани беш аз 1500 бех ниҳолҳои нодиру ҳамешасабз миқдори зиёди гулу буттаҳои ороишӣ бунёди айвонҳои назаррабои истироҳатӣ ободу назаррабо гардида таваҷҷӯҳи бештари истироҳаткунандагонро аз ҷумла сайёҳони хориҷиро ҷалб менамояд ва осоишгоҳи зумрат воқеан ҳам маркази калони курортологӣ ва сайёҳӣ бо табобат мегардад. ҷумҳурии тоҷикистон дорои обҳои зиёди шифобахш буда аз ин маконҳо сокинони мамлакат ва шаҳрвандони кишварҳои хориҷ истифода намуда саломатии худро барқарор мекунанд. яке аз чунин обҳои шифобахш ва макони беназир шоҳанбарӣ ба ҳисоб рафта ҷиҳати истироҳату фароғати сокинону сайёҳон имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. мавқеи ҷойгиршавии осоишгоҳи шоҳанбарӣ аз ҳама ҷиҳат махсусан аз ҷиҳати обу ҳаво барои ҳама нафарон мувофиқ буда сокинону меҳмонон метавонанд ба ин осоишгоҳ ташриф оварда ҳам саломатии худро барқарор кунанду ҳам истироҳати бофароғат намоянд. ҳамаи ҳамин ободиҳо ҳамаи ҳамин пешравиҳое ки имрӯз дар ҷумҳурии мо дида мешаванд пеш аз ҳама инҳо натиҷаи сулҳанд, натиҷаи оромиянд, натиҷаи истиқлолияти давлатии тоҷикистон аст ки имрӯз мо ба ин рӯзҳо омада расидаем ва ҳамин истиқлолият ва ҳамин тинҷу осоиштагӣ бо шарофати муборизаҳо ё ин ки
меҳнати пурмашаққати масалан фарзандони фарзонаи миллат ба мисли сарвари кишварамон пешвои миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ва дигар фарзандони бано ба ору номуси ватан ҳамин тинҷию осоиштагӣ ба дасти мо омадааст. албатта ин хеле ки гуфтем тинҷиву осоиштагӣ рӯ ба ободӣ аст. ман аз ҳамин худи ҳамин осоишгоҳ ман ҳозир хулоса мебарорам. ман солҳои пешам ба ин ҷо омада будам ва албатта ман ин дафъа омадам. ман ҳозир як ҳафта аст ки дар ин ҷо истироҳат мекунам, табобат мегирам. хеле дигаргуниҳои зиёд дар осоишгоҳ дида мешаванд. ман аз худи даромади ҳамин ҷо омадан як масалан мебинед ки чӣ қадар сабзкориҳо, чӣ қадар дарахтон, мана гулгаштҳо, табъи одам аз ҳамин ҷо ҳамин истироҳати одам аллакай сар мешавад. оби шифобахши ин мавзеъ ки аз 28 то 30 дараҷа гарм аст, дар таркиби худ қариб 17 намуд моддаҳои кимиёвӣ дорад. ҳамин аст ки шӯҳанбарӣ ба бемориҳои зиёде аз қабили дардҳои илтиҳоби меъда ва баланд шудани туршӣ, захми меъда ва рӯдаи 12 ангушта, илтиҳоби ғадудҳои зери меъда, захмҳои рӯдаи борик ва ғафс, илтиҳоби ҷигар ва санги талхадон, бемориҳои диабети қанд, гурдаю пешобдон ва дигар бемориҳо давобахш аст. табобат дар истироҳатгоҳи мазкур тамоми фасли сол ба роҳ монда шуда, табибони бо таҷрибаи соҳа бо истифода аз беҳтарин шароит ба беморону истироҳаткунандагон кӯмак расонида саломатии эшонро пайваста таҳти назорат қарор медиҳанд. ҳар нафаре ки ба осоишгоҳи шӯҳанбарӣ бо мақсади истироҳату табобат меояд, сараввал аз муоинаи тиббӣ гузашта баъдан ба табобат фаро гирифта мешавад. кормандони соҳаи тандурустӣ дар ин ҷо бо усулҳои вижа ба шустани рӯдаҳо, мондани парафин, сӯзандармонӣ, маҳзкунӣ, физиотерапия, гиёҳдармонӣ ва дигар усулҳои тибби муосир фаъолият менамоянд. ҳамин аст ки ба ин макон аз кишварҳои гуногун нафарони зиёд ташриф оварда истироҳат мекунанду табобат мегиранд. ҷиҳати беҳтару хубтар ба роҳ мондани сатҳи хизматрасонӣ дар осоишгоҳ тамоми шароити лозима фароҳам оварда шудааст. бо ҳамин мақсад маъмурияти ҷамъияти саҳмии кушодаи осоишгоҳи шӯҳанбарӣ хизматрасонии навро бо тамоми шароити замони имрӯза ба роҳ мондааст. ҳамаи ин шароити муҳайёшуда танҳо баҳри саҳм гузоштан дар сиҳатии сокинони мамлакат равона гардидааст. айни замон осоишгоҳ имкон дорад ки зиёда аз 200 нафар мизоҷонро ба истироҳату табобат фаро гирад. бештар гардидани муроҷиаткунандагонро ба инобат гирифта, роҳбарият бунёди бинои иловагиро ба роҳ мондаанд. масъулон талош доранд ки бинои мазкурро дар муддати муайян гардида бо сифати баланд ба анҷом расонанд, зеро пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои мазкур имкони қабули мизоҷон то 2 маротиба зиёд мегардад. масъулини осоишгоҳ ба вусъати корҳои ободонӣ диққати аввалин дараҷа дода, симои биноҳои ин даргоҳ ва гирду атрофро ба талаботи имрӯз мутобиқ гардонидаанд. диққати нафари ба ин макон ташриф овардаро агар аз як тараф шароити муҳайёшуда ҷалб созад, аз тарафи дигар гулу дарахтони ороише ки ба ҳусни шӯҳанбарӣ зебогӣ зам намудаанд, ҳамагонро мафтун мегардонад. дар ҳақиқат пешравиҳои бисёр аст, ободӣ шудааст. ин ҳамаш ба воситаи он ки мо ҳама тинҷ ҳастем. сиҳат агар тинҷӣ бошад ҳамеша ободӣ мешавад. имрӯз вақте ки ман вориди ин бино шудам, дар ҳақиқат тағйироти бисёр куллӣ шудагӣ. ҳама ҷой гулу гулкорӣ, ҳама ҷо тоза, озода ва шахсе ки каме худро мариз ҳисоб мекунад, роҳат мекунад дар ин ҷо. илова бар ин ҳар шом барои болидахотирии истироҳаткунандагон аз ҷониби ҳунармандон барномаҳои фарҳангӣ фароғатӣ намоиш дода мешавад. дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳои шаҳрҳои Конибодому Гулистони вилояти Суғд мулоқоти гурӯҳҳои таблиғотӣ ва вакилони маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки васеи сокинони касбу кори гуногун баргузор гардид. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода. дар мулоқот бо сокинони шаҳри Конибодом аз ҷониби намояндагони гурӯҳи кории таблиғотӣ зимни шарҳу тавзеъ паёми навбатии роҳбари давлат таъкид гардид ки дар ин ҳуҷҷати раҳнамои рушди иқтисодию, иҷтимоӣ ва фарҳангии ҷомеа дар марҳилаи кунунӣ бо таҳлилҳои амиқу ҳамаҷониба ҳалли масъалаҳои мавҷуда ва амалӣ намудани силсилаи тадбирҳо нишон дода шудааст.
ҳамчунин зикр гардид ки бо амали намудани барномаҳои давлатӣ ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамаи самту соҳаҳо рӯ ба пешравӣ дошта дар соли 2017 маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар нафар аҳолӣ давоми як соли гузашта 12% ва дар муқоиса бо нишондиҳандаҳои барномавӣ 8% зиёд гардида даромадҳои пулии аҳолӣ 10% афзоиш ёфт. дар ҷамъомад бо масъулин ва сокинони шаҳри Конибодом аз ҷониби намояндагони гурӯҳи кории таблиғотӣ қайд гардид ки нишондодҳои барномавии паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҳукумат, соҳаҳо, корхона ва муассисаҳо, соҳибкорон ва ҳар фарди ҷомеа раҳнамои барномаи амал маҳсуб меёбад ва иҷрои ин нишондодҳо пешрафти соҳаҳоро таъмин ва кишвари мо боз ҳам рушд мекунад. чунин мулоқоти гурӯҳи кории таблиғотӣ доир ба шарҳу тавзеҳи паёми роҳбари давлат дар ҷамоати шаҳраки консои шаҳри Гулистон доир гардид ки дар он шумори зиёди сокинон ширкат намуданд. дар ҷамъомад ҳайати гурӯҳи кории таблиғотӣ оид ба нуқтаву нишондодҳои паёми солонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаронӣ карда муҳтавои асосӣ ва вазифаҳои минбаъда барои пешрафти кишварро шарҳ доданд. дар навбати худ сокинон низ фикру мулоҳизаҳои хешро доир ба моҳияти ҳадафҳои рушди кишвар иброз дошта паёми навбатиро ҳуҷҷати раҳнамунсоз барои пешрафти кишвар арзёбӣ намуданд. чунин мулоқоти гурӯҳи кории таблиғотӣ доир ба шарҳу тавзеҳи паёми роҳбари давлат дар ҷамоати шаҳраки консои шаҳри Гулистон доир гардид ки дар он шумори зиёди сокинон ширкат намуданд. дар ҷамъомад ҳайати гурӯҳи кории таблиғотӣ оид ба нуқтаву нишондодҳои паёми солонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаронӣ карда муҳтавои асосӣ ва вазифаҳои минбаъда барои пешрафти кишварро шарҳ доданд. дар навбати худ сокинон низ фикру мулоҳизаҳои хешро доир ба моҳияти ҳадафҳои рушди кишвар иброз дошта паёми навбатиро ҳуҷҷати раҳнамунсоз барои пешрафти кишвар арзёбӣ намуданд. шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон дар иҳотаи бӯрони барфӣ қарор гирифта мардум ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ шуданд. дар Замбия бемории вабо то рафт паҳн мегардад. аз бемории мазкур аллакай 64 нафар ҳалок шуданд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар пойтахти ҷумҳурии Қазоқистон шаҳри Остона бар асари бӯрони барфӣ ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. вазиши шамол дар маркази бӯрон 180 км дар як соатро ташкил медиҳад. вазиши шамол то ҳаддест ки роҳгузарон роҳ гашта наметавонанд. офати табиӣ, шиёр овезаҳо ва болопӯши биноҳои зиёди истиқомативу маъмуриро қисман ва ё пурра хароб кард. ҳамчунин вазиши шамол манораи кранҳои борбардорро чун ақрабаки соат тоб медиҳад. кормандони хадамоти коммуналии Қазоқистон ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. дар натиҷаи офати табиӣ дари муассисаҳои таълимӣ барои хонандагон баста шудааст. бӯрони барфӣ ба фаъолияти фурудгоҳҳо ва ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо низ халал расон. ба гуфтаи ҳавошиносон номусоидии вазъи ҳаво дар Қазоқистон чанд рӯзи дигар идома хоҳад кард. дар Замбия аз бемории вабо 64 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 2800 каси дигар мубталои ин беморӣ гардиданд. дар маҷмӯъ дар ҳудуди Замбия табибон танҳо 218 нафар гирифторони бемории ваборо ба муолиҷа фаро гирифтанд. рӯзҳои наздик табибон 2 миллион нафарро дар минтақаи Лусаки ки дар он шумораи зиёди гирифторони бемории вабо ба қайд гирифта шудааст эм мегузаронанд. дар минтақаи Лусаки Замбия вабо аз сабаби ифлос будани оби ошомиданӣ хуруҷ кардааст. ёдовар мешавем ки моҳи октябри соли гузашта дар Замбия паҳншавии бемории вабо ба амал омада рӯз то рӯз авҷ мегирад. дар шаҳри қусури музофоти панҷоби ҷумҳурии исломии Покистон пас аз зулми шаҳвонӣ ва ба ҳалокат расондани Зайнаб Ансории 8 сола сокинон ба кӯчаву хиёбонҳо баромада ин амали ғайришаръиро маҳкум намуданд. Зайнаб Ансорӣ ҳангоми ба хона баргаштан аз мактаб аз ҷониби шахси номаълум рабуда шуда баъдан таҷовуз ва ба ҳалокат расонда шудааст. кормандони мақомоти полис бо сипарӣ шудани 5 рӯз ҷасади ӯро аз дохили қуттии партоб пайдо карданд. дар Покистон аз сабаби ноамнӣ дар баъзе аз минтақаҳои ин кишвар ҷавонону наврасон дар сатҳи зарурӣ ба таълиму тарбияи дуруст фаро гирифта нашуда он сабаби паст гардидани маърифату ахлоқ ва афзоиш ёфтани ҷинояткорӣ шудааст. ҷомеаи ҷаҳонӣ бо расонаӣ шудани хабари зулми шаҳвонӣ ва қатли духтари 8 сола дар Покистон ин ҷинояти ғайриинсониро шадидан маҳкум карда хоҳони ҳарчи зудтар бар ҷавобгарӣ кашидани омилони он шудааст. طبق اطلاع رسمی دوام یک سال اخیر در شهر قصور پاکستان این 12مین مرتبه است که چنین جنایت یعنی ظلم شهوانی و قتل دختران نابالغ و نورس به قید گرفته می شود. وابسته به صادر نمودن جنایت ظلم شهوانی کارمندان مقامات پلیس پاکستان از سال 2015 تا کنون مبارزه میبرند ولی آن نتیجه نداده است.
мардум талаб доранд ки амнияти кӯдакон аз ҷумла духтарони хурдсол таъмин карда шавад ва монеи таҳсил шудани онҳо аз байн бардошта шавад. бояд гуфт ки дар покистон гурӯҳҳои ифротгаро барои ба таҳсил фаро гирифтани духтарон монеъ мешаванд ва ҳолатҳои ҳамлаи террористон ба муассисаҳои таълимӣ дар покистон ба қайд гирифта шудааст. дар баъзе аз минтақаҳои покистон монанд ба урфу одати асримиёнагӣ волидайни духтарони ноболиғи худро ҳатто ба пиронсолон ба шавҳар медиҳанд ки ин аз одобу ахлоқи инсонӣ берун аст. ин рафтор низ хашму ғазаби мардумро нисбат ба поймол гардидани ҳуқуқу озодиҳои инсон ба хусус кӯдакон афзуда аст. дар вилояти нангарҳори ҷумҳурии исломии афғонистон дар рафти амалиёти кормандони мақомоти қудратӣ 23 силоҳ ба даст маҳв карда шуда 14 ифротгарои дигар боздошт гардиданд. дар рафти задухурди мусаллаҳона ки дар вулусволии хугёни вилояти нангарҳор сурат гирифт, нерӯҳои амниятии афғонистон тавонистанд 3 роҳбари гурӯҳи мусаллаҳро бо даҳҳо ҳаммаслаконаш нобуд кунанд. пас аз амалиёт дар ҳаҷми калон яроқу муҳимоти ҷангӣ ва чанд нақлиёти марбут ба ин гурӯҳи ҷиноятпешаи мусаллаҳ ёфт ва мусодира гардид. аз аввали соли равон то кунун дар музофоти ғуттаи шарқии Сурия бар асари зарбаҳои ҳавоӣ 85 сокини осоишта аз ҷумла 30 кӯдак ва зиёда аз 20 зан ҷон бохтанд. дар ин хусус комиссари олии созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи инсон гузориш додааст. ном бурда аз қад нагардидани зарбаҳои ҳавоӣ ва даргириҳои мусаллаҳона дар музофоти ғуттаи шарқии Сурия изҳори нигаронӣ кардааст. барномаи ахборро идома медиҳем. кишоварзони хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Исфара дар баробари амалӣ намудани тадбирҳои заминагузорӣ ба истеҳсоли бештари маҳсулоти кишоварзӣ бо истифода аз майдони гармхонаҳо дар фасли зимистон бозори дохилиро бо сабзавоти барвақтӣ таъмин мекунанд. дар ҳамин замина соҳибкорони шаҳр бо коркарду бандобасти мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ содироти меваи хушкро ба хориҷи дуру наздик афзун намуданд. гузориши Рафзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. соли 2017 дар хоҷагиҳои шаҳри Исфара майдони кишти тирамоҳии ғалладонагиҳоро 391 гектар кам карданд. ҳадаф аз ин зиёд кардани майдони кишту парвариши картошкаю сабзавот ба хусус помидор ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли онҳо бо мақсади таъмини бозори дохилӣ бо маводи ғизоии худӣ мебошад. мувофиқи дурнамо пешбинӣ шудааст ки кишту парвариши картошка аз 753 гектари соли 2017 дар соли 2018 ба 1000 гектар расонда мешавад. майдони кишту истеҳсоли помидор дар 20 гектар афзун хоҳад гардид. агар дар давоми соли равон зиёд кардани майдони кишту парвариши картошка, помидор ва дигар сабзавот ва баландбардоштани ҳосилнокӣ омили таъминоти бештару боэътимоди картошкаю сабзавот бошад, дар давраи зимистон истифодаи оқилонаи замини гармхонаҳо таъмин бо сабзавоти тару тоза дар бозорҳои Исфара аст. соҳибкорзан Парвина Сангинова дар хона ва қитъаи замин дар канори шаҳри Исфара бо усули маҳаллӣ ва типпӣ гармхона бунёд намуда дар 10 саъат помидор истеҳсол ва марҳилаи аввали ҳосили гармхона дар ин давраи зимистон тайёр шудааст. این گرمخانه 3 سال شد، 2 سال بازم من پمیدار پرورش کردیم. بازی گلای خانگی سر کردیم. ما میخوایم که در اسفره سبزیجات تر تازه و مردم پیشنهاد کنیم. در دوره زمستان ما به همین کار نائل شدیم، میخوایم که همین کاره با دوام تیم با همین مقصد ما گرمخانه دوم بنیاد کردیم. در موسم این بعد گرمخانه دوم به کار می‌داریم. غیر از استحصال سبزیجات ما همچنین در گرمخانه نوهای گلهای خانگی را فراهماندیم. ما در زمین کمی گرمخانه گلهای زیادی را پرورش میکنیم تا به نیازمندان، خریداران، هوسمندان پیشنهاد کنیم. имрӯзҳо аз ин гармхона маҳсулоти тару тоза ба бозор бароварда мешавад. соҳибкорзан ҳар порчаи замини гармхонаро барои истеҳсоли кӯчати гулҳо ва гулпарварӣ низ самаранок истифода мебарад. дар шаҳр ва ҷамоати деҳоти Исфара 22 нафар саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва соҳибкорони инфиродӣ дар қитъаҳои хурди замин гармхонаҳо сохта лимӯ, помидор, бодиринг ва дигар анвои сабзавот истеҳсол менамоянд. гармхонаҳо асосан дар шаҳри Исфара, ҷамоати деҳоти Навгилем, Кӯлкан, Чоркӯҳ, Хонобод ва Шаҳрак ташкил гардиданд ки масоҳати замини кишти онҳо қариб 4 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагиҳои кишоварзӣ ва соҳибкорони шаҳри Исфара дар таъмини бозори истеъмолии минтақа бо меваи хушку тару тоза низ нақши хоса доранд. имрӯз дар давраи зимистон марҳилаи коркарду бандобасти меваи хушк дар коргоҳҳои соҳибкорон аст. масалан, аҳли ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Оро Исфара анвои гуногуни меваи хушк, зардолу, олу, чормағзи заминӣ, мавиз ва кайсаро бо усулҳои хоса дар технологияи пешрафта кор кард ва бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон дар шаклу намудҳои ҷолиб мутобиқ ба регламенти техникӣ ҷавобгӯи стандарти ҷаҳонӣ бандобаст менамоянд.
موقع حاصل زردآلو در اقتصاد تمام عائله‌های شهر اسفره بسیار مهم است و با مقصد به دست آوردن درآمد زیادتر از زردآلو و استفاده امکانیت‌های جایداشته شهر در شهر اسفره 13 کارخانه‌های کارکرد و بندوبست میوه خوش تأسیس داده شده است. برای آنکه به دولت‌های اروپا علل خصوص صادرات شود باید که سطح و صفت مال و محصولات ما به استانداردهای آن همان دولت مطابق کرده شود. در این سمت صاحبکاران شهر اسفره موفق گشتند که الکی تمام کارخانه‌های کارکرد و بندوبست شهر اسفره دارای سرتیفیکت مطابقت صفت اروپایی خاص می باشند و خوشبختانه سال گذشته برای کارخانه‌های کارکرد و بندوبست شهر اسفره و در مجموع برای ساکنان شهر اسفره یک پدیده خوب به عمل آمد. این هم باشد از جانب سرتیفیکت مطابقت صفت سازمان ملل متحد سرتیفیکت DDP 15 قبول شدن میوه خشکی زردآلو می باشد و من بعد ما امیدواریم که با دریافت این سرتیفیکت مطابقت صفت صاحبکاران ما دایره فعالیت و دایره صادرات خود را به تمامی به دیگر دولت‌های اروپا و امریکا وسیع‌تر خواهند کرد. کارخانه‌های کارکرد و بندوبست شهر اسفره در سال 2017 با مبلغ 9 میلیون و 300 هزار سومانی محصولات استحصال کردند که نسبت به سال قبلی 55% زیاد است. اما طبق حسابات نسبت به سال 2016 در سال 2017 صادرات میوه خشک 4143 تن کمتر است. تحلیل‌ها نشان می‌دهند که به حالت امروزه همگی 10-12% محصولات خواجگی قشلاق علل خصوص زردآلو کارکرد و بندوبست میشوند و خلاص. یعنی که ما امکانیت و اقتدارهای خیلی کلان داریم. لیکن متاسفانه با نظر داشتن آنکه جمهوری قرقیزستان جمهوری همسایه ما به اتحاد آسیایی وارد گردید و امتیاز و سبوکی‌های زیاد در داری این اتحاد از بس که داده می شود چنانه به همگان معلوم است اکثر مال و محصولات طریق جمهوری قرقیزستان صادر کرده شده است. بازنگری نرخ خدمت‌رسانی شبکه‌های راهی آهن جمهوری تاجیکستان بلند برداشتن سطح و صفت خدمت‌رسانی و برای از بین بردن بعضی مانع‌های سنی باید کاربری کرده شود. صاحبکاران شهر اسفره با موجودیت 13 کارخانه ساحه در افزون نمودن صادرات میوه خشک با صفت استاندارد جهانی و وسیع نمودن جغرافی پیشنهاد میوه خشک‌کننده شده از نگاه اکولوژی تازه در طعم و لذت به همتا امکانیت‌های باز هم وسیع دارند. در سال 2017 صادرات میوه خشک از جمله زردآلوی شهردار تاجیکستان به کشورهای خارجی دور مثلا با ژاپن و برزیلیا آغاز شده حجم صادرات آن به دولت‌های اتحاد اروپا و دیگر دولت‌های جهان زیاد می‌گردد. در ناحیه فرخار ولایت خطان میدان عمومی زمین‌های خواجگی جنگل 27000 گکتار را تشکیل می‌دهد و تا امروز 500 گکتار زمین در دشت کاکول نیز آبیاری گردیده طریق بنیاد باغ‌های نو زمین‌های سالها بکار خوابیده مرحله به مرحله گردش کشاورزی درآورده می‌شوند. همزمان جنگلپروران ناحیه همساله از 40 تا 50000 نهال پیسته شنانیده پیسته‌زار را تا رفع می‌نمایند. گزارش گلچهره ستار. در شرایط کمزمینی تاجیکستان استفاده ثمرناک هر پارچه زمین آبی و للمه به منفعت خواجگیداران بوده با عملی نمودن چنین تدبیر میتوانند هم سطح زندگی خود را بالا بردارند و هم در غنی گردیدن بازار استعمالی با محصولات کشاورزی از جمله میوه سهم گذارند. چنین اقدام با مقصد به گردش کشاورزی برگردانیدن زمین‌های بیکار خوابیده و زیاد نمودن میدان باغ‌های صادراتی در ناحیه فرخار ولایت ختلان تدبیرهای ضروری مورد عمل قرار داده می شوند. اساسی زمین را آباد کردن همش از پیام‌های جناب عالی بودند. در هر یک پیامش سپارش به تمام ناحیه‌ها همین سپارش میداد که یک وجب زمین هم استفاده کردن در کار است. ما همین اقدام سال به سال ما همین زمین‌ها را از خود کنیم مردم را به جای کار تامین کنیم. در همه جا علاقه 652000 دانه نهال پیسته است. باقی مانده در اینجا اگر
дигар ҳама ин шафтолу зардолу дигар ино ба кадом хотир барои он ки писта дер амал мекунад аллакай зардолу ҳосили хиша додан мегирад. аз ҷониби муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи фархор дар мавзеи Кокул бо мақсади саҳм гузоштан дар барномаи давлатӣ аз худкунии заминҳои бекорхобида барои солҳои 2012-2020 майдони заминҳо тавассути пойгоҳҳои обкашӣ обёрӣ шуда дар онҳо ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шинонида мешаванд. имсол мо дар ноҳияи фархор 1,252,000 дона ниҳол мешинем. мо дар ҳамин домонакӯҳо дар ҳамин ҷое ки об кам аст ба воситаи обёрӣ дар инҷо мо ҳамин заминҳоро ҳам писта кунем. бо талошҳои пайгиронаи масъулин аллакай 500 гектар замин дар ин минтақа обёрӣ гардида ниҳолҳои писта шинонида шуданд. бояд гуфт ки майдони умумии заминҳои хоҷагии ҷангали ноҳия 27,000 гектар буда бо талошҳои пайгиронаи ҷангалпарварон ҳамасола аз 40 то 50,000 ниҳоли писта шинонида мешавад. дар асоси таҷрибае ки мо дорем дар ҳолати табиии худаш агар афзоиш кардан гирад писта дар баъди 10-15 сол ҳосил меояд. не ки бо усулҳое ки мо парвариш мекунем мо баъди 3 сол баъд метавонем ниҳолҳоро пайванд намоем ва ниҳолбандии пистаҳои ниҳолҳои худамонро тезонем. дар муддати 5 сол ба ҳосил омаданаш мумкин. дар нақша ҳаст ки дар оянда шумори ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда ба 1,252,000 бех расонида шаванд. барои идомаи ин тадбир дар соли 2018 низ аз имрӯз нақша чорабиниҳо таҳия гардида дигар заминҳои шуршуда ва бекорхобида дар ин мавзеъ ба гардиши кишоварзӣ ворид карда мешаванд. иқлими ноҳияи фархор чуне ки медонем ниҳоят гарм, тобистон хушк, шамолҳои сахт дорад. бинобар ин бо ин усулҳо дар майдони 130 гектар бо схемаи 6/4 ниҳолҳои пистаро мешинонем. ба гуфтаи масъулин дар минтақаи дашти Кокул имкон ҳаст ки иловатан боз 1000 гектари дигар заминҳои санглоху бекорхобида ба боғзор табдил дода шаванд. бунёди боғ аз қабили зардолу, олу, писта, бодом ва шафтолу ҳамзамон барои пешгирӣ аз шуршавии заминҳо низ ба роҳ монда шуда то имрӯз дар масоҳати 120 гектар замин бо чунин роҳ аз шуршавӣ нигоҳ дошта шудаанд. талошҳои пайгиронаи ҷангалпарварон дар оянда низ идома ёфта боиси боз ҳам васеъ гардидани майдони пистазор мегардад. бинандаҳои азизу арҷуманд то хонаобод бошед, бо телевизиони Тоҷикистон бимонед.